салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанон, ба кулли форзабонони рӯи дунё. Албатта ки ҳамин гург бо дута кӯдак дар вилояти Суғд дар дуруни шаҳри Хуҷанд ҳаст ва дар роҳ дар чиқале ки ҳамамон медонем дар шоҳроҳ рафтанда, тарафи Душанбе рафтанда дар шаҳристон бо мисли ҳамин мегӯяд дар баландӣ бозам айда баландтар истодагиян ҳамин сохти ҳамин. Ростига як-ду бародар пурсидем ки ҳамин барои чӣ дар ҳамин минтақаи вилояти Суғд ҳамин ҳайкалҳо ҳастанд, ҳамин муҷассамаҳо ҳастанд. Якташ гуфт медонам, якташ гуфт намедонам. хулосаи гап ин ду кӯдак ба фикри ман бо нафароне ки медонанд албатта дар комментария бинависанд. Чизе ки ман кӯдакӣ медонам хостам ки баҳри шумо пешкаш кунам. ҳамин хел буд ки гуруғлӣ мехонданд ки вақташ дар гуруғлӣ сароя гуруғлӣ мехонданд. Ҳи чамбултон бумона қушаву пир кавго мекунанд кикир кикир. ва фикрам ки якта гуруғлӣ саро доштем солҳои 2006-8 аз дунё рафт. баъд айвай дигар гуруғлӣ саро набуд, то ба ҳозир нест. гуруғлӣ сароё аниқ медонанд ки 40 ҷилд гуруғлӣ сароё 40 ҷилд китоб буд. барномаҳо дар телевизион мекарданд баҳри гуруғлӣ сароё. мана бародарои азиз, ин як қиссаш ҳамие ки як зан бандагӣ мекуна, дар вақте ки бандагӣ мекуна ҳомиладор буд, таваллуд мекуна ва бо хости худо ҳамин ту кӯдак айгур берун мебироянду гург меоя ҳар рӯза ёда мақсад ки хӯрок метавон, яъне сина метавон хеле мемакуна, калон мекуна ҳамаша. баъд ҳамун гуруғлӣ сароё мехонанд ки чамбули мастон доштанду аспи қизил доштанду дигаву дигаш. ай рӯи маълумотои ман дар Бухорову дар вилояти Суғду дар инҷо чамбули мастошон дар ҳаминҷа буд. хулоса якташ Нуралӣ буда ку қаҳрамонош нафароне ки медонанд ҳамин гуруғлиро махсус барои ҳамё мехостум ки як барнома шава дар бораи ҳамин ҳайкалҳо ки бидонанд мардуми мо ки чияю барои чӣ дар инҷо гузошта шудааст. ҳаминро мехоҳам ки рӯшантар васеътар мардум бифаҳманд, бидонем ки барои чӣ мақсад ин танисои ҳайкалҳо барои чӣ дар инҷа гузошта шудаанд дар вилояти Суғд. боқӣ сарбаланду хунобод бошед. гуруғлӣ махсус барои шумо.